биё муҳориба мекунем. муҳорибае ки ман мегзаронам ба забони русигием зрелищне. шумо технолог мебошед, партофтед. ман бояд варзиша мемондум, айпай зиндагӣ мешидам. карьераи шумо ҳамчун варзишгар ба идмом мерасад, ширкати худа мекушоед. хеле айгӯшт мақсад калбаса, сосиска ҳамин чизора. ду номи зарба дар ММА. ҷеб снизу барои як муҳориба варзишгари ММА чӣ қадар маблағ мегирад? $50,000. $50,000. шумо мехоҳед ки маблағгузорӣ зиёдтар шавад. соҳибкорое ки ҳастанд ҳамин чизро камтар агар дастгирӣ кунанд, агар дастгирӣ набошад намешавад. ақаллан як чемпиони Тоҷикистон дар UFC дошта бошед. модаратон мегӯяд ки умуман ман намехоҳам муҳорибаи аъзамро тамошо кунам. тамошо мекунанд. яки тай хонадам духтуро хати. шумо ватандӯст ҳастед, яъне патриоти ватани худ ҳастед. ман бисёртар ҳаракат мекунам ки номи худро ба некӣ бигузорам. барое ки ин умри варзиш кӯтоҳ аст. мақсади мо бисёртар парчам бардоштан аст, камарбанд овардан аст.